ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Субҳи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Илоҳо ба ҳар як хонадони шумоён баракати худашро Аллоҳ насиб гардонад. Бароятон имрӯз хостам коржикҳои хеле бомаззаро тайёр намоем. Барои ин ба мо чунин маҳсулотҳо лозим мешаванд: 4 дона тухм, равғани растанӣ, подсолнечное масло 200 мл, 400 грамм шакар, 800 грамм орд, 160 мл шир ва 1 қошуқча ванилный сахар ё ин ки ванилин, 1 қошуқчаи с горкой разрыхлитель ба мо лозим мешавад. Агар шумо разрыхлитель надошта бошед, метавонед онро бо сода иваз намоед. Содаро 1 қошуқча андозед кифоя аст. Барои ҳамин шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Ва ногуфта намонад ки шир ва тухм бояд ки дар ҳарорати хонагӣ, яъне ки комнатни температура бошанд. Ман тухмҳоро ба ин посуда гирифтам, яъне ба мисочка. Зардиашро аз сафедиаш ҷудо кардан шарт нест. Ба ин ҷо каме намак андохтам. Акнун шурӯъ мекунем ба лаф задани тухмҳо. Дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон, тамошобинони гиромӣ, ман аз миксер истифода мебарам, лекин агар шумо миксер надошта бошед, инро сахт лаф задан лозим нест. Ҳамин тухмашро хуб лаф зада, шакар дар тухм об шуда равад басанда аст. Шумо метавонед аз венчик ё ин ки аз вилка низ истифода баред. Шурӯъ мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ҳамин 4 дона тухмро мо ба хубе лат задем. Акнун ба ин ҷо шакарро илова менамоем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. 400 грамм шакар аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Лат мезанем. Хоҳарони меҳрубон, тамошобинони гиромӣ, ана ба ҳамин тарз мо лат задем. Тухмро бо ҳамроҳии шакар, массаи мо ҳамин хел 2 баробар зиёд шуд. Акнун ба ин ҷо мо ширро меандозем. Шир дар ҳарорати хона аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ва боз омехта мекунем. Мо ба ин массаи ҳосилшуда равғани растаниро меандозем. Дар ин ҷо 200 мл равғани растанӣ аст. Касоне ки мехоҳед ки камтар тайёр кунед, метавонед шумо маҳсулотҳоро нисфашро истифода баред. Ҳамаи он маҳсулотҳое ки ман номбар карда истодам дар описания боз менависам ки барои он чӣ рафт. Дар ин ҷо ман тахминан 800 грамм ордро гирифтам. Онро пешакӣ аз эла 2 маротиба, яъне просеивала, гузарондам аз эла. Ва ба ҳамин орди худ мо аз разрыхлитель ва ванилный сахар ман дар ин ҷо тайёр кардам.
як қошикча с небольшой горочкой меандозем разрыхлителро ва омехта мекунем бо ҳамроҳии ордамон. баъд ордро маъзарат мехоҳам дохили ин массаамон мекунем. Шакарро низ мана ванилни сахар мегӯям. ба ҷои ин шумо метавонед аз ванилин истифода баред. агар шумо дӯст надоред метавонед истифода накунед. ин ягон хамири моро дигаргун намесозад. ин танҳо барои бои хуш додани ҳамин випечкаи мо, коржикҳои мо мебошад. метавонед аз цедраи лимон, аз цедраи апелсин истифода баред. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ва каме дигар вақт мезанем. акнун ордро низ дохил намуда онро кам кам дохил мекунем, чунки орд ҳам яъне зичияш гуногун мешавад. баъзе ордҳо метавонанд камтар раванд, баъзе дигарашон зиёдтар раванд. барои ҳамин кам кам пашагава дохил карда мебинем ки хамир чӣ гуна мешавад. хамири мо бояд на сахти бад шавад, на мулоим шавад. хамирамон чӣ хел гӯям, ҳамун слаймҳои бачаҳо ҳастанд ку пластилинҳои мулоимак, ана ҳамин гуна ба даст начаспад. ман боз дар процессаш омода намудан ба шумо нишон медиҳам. албатта бо мо бошед дӯстони азиз ва каналамонро албатта дастгирӣ кунед, подписатсия намоед, лайкҳои худро дарек надоред. дӯстони азиз, ҳаматонро мунтазирам. фикру ақидаҳои худро нависед. ману дӯстони азиз, ман дар ин ҷо ордро низ андохтам ва акнун хамирамонро бо даст мешӯрем, зеро ки даст ҳис мекунад вақте ки ордаш кифоя аст ё нест. ман барои оилаи худам тайёр мекунам. аз перчаткаҳо истифода намебарам. дастҳоро шустаам бо собун. барои ҳамин ҳозир штатив надорам, камтар неудобна аст омехта кардан. барои ҳамин ки ҳозир хамирҳоро аралаш карда шаванд, дар охираш боз ба шумо нишон медиҳам. дӯстон, ҳама тамошобинон мебинед хамири мо чӣ гуна умуман ба даст мечаспад, лекин дар баробари ҳамин сахти ба ҳам нест. мисли ҳамон лизуну слаймҳо ҳастанд ку лизунҳо мечаспад ба фикрам. слайм худи ҳамон слайм бар ин аст. ҳамин боварӣ дорам ҳамаи кӯдакҳои шумо доранд аз ҳамон слайм. аз пластилин дида мулоимтари ин хел як мана бинед худатон. ана боварӣ дорам ки гуфта тонистам, яъне ки ман аз ҳамин орди мана ин хел высший сорт предпортови истифода бурдам. барои выпечка аз ҳамин ман истифода мекунам. ордаш сафеди беҳтарин аст ва дар камера он қадар ҳам сафед намонда истодааст. камераи мана качествоаш он қадар бадед нест ё освещением хуб нест, лекин ордаш бениҳоят сафеди качествени аст. 800 грамми айни аз ҳамин орд ман истифода кардам. нахоҳарони азиз, ман тестаро рост кардам бо скалка, яъне бо тиракча ва бо ана ҳамин гуна формачаи сердечка ҳамаи онро бурида гирифтам. як части дигари теста дар ҳамин ҷост ва мана агар шумо хоҳед ки коржикҳоятон хрустяш шаванд, ғафсияш ҳамин гуна 4-5 миллиметр. агар мулоимтари воздушнитар хоҳед, то 6-7 миллилитрам рост кунед, мешавад. мулоиматар меоянд, тунуктар кунед, хрустяшинги меоянд. ана дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон, ана коржикҳоямонро бурида ба лист чиндем. ба листи духовка духовкаамонро ба 180 градус 190 градус примерно селсия мегузорем. 20-25 дақиқа дар ҳамин муддат
онҳоро пухта мегирем. Ана дӯстони азиз, гузоштем коржикламонро ба духовка. Хеле гирифтам 180 градус Цельсия дар муддати 20-25 дақиқа онҳоро пухта мегирем. ман ҳам боло ҳам поёнашро гирон карда листро ба ҳамин мобайна гузоштам. баъд ҳамин ки тайёр шудам боз ба шумоён нишон медиҳам. бо мо бошед. ана дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон, тамошобинони азиз, ана ин дуюм партияш аст. ман сердечкаҳоро буридам ва ин коржикчаҳоро дар шакли ана ҳамин уточка, мишка, шапаракча, собачка, ана бо моҳича, якто филча шуд, бо мана дутта ана ҳамин намуд уточкиҳои калонгуси, баъд гурбача, ин боқӣ мондаша худам улитка карам, морча карам. бо мана уточки барои хурсандии фарзандакон бо ана ҳамин шакл низ гирифтам ва ба дуюм партияш ман шакар барояшон пошидам. дар якум партияш аз хотирам фаромӯш шудааст, тамошобинони азиз, лекин бепошидани шакар ҳам бомазза аст ва ин намуд низ бомазза аст. барои ҳамин шумо низ тайёр намоед. боварӣ дорам ки барои аҳли оилаатон писанд меояд. фарзандаконатон низ мақбул мекунам. ана марҳамат, тамошобинони азиз, коржикчаҳои мо омода шуданд. чунон бомазза, чунон газет шуданд ки ман шикаста ба шумо нишон медиҳам. мобайнашро ҳамааш пухта аст, хушрӯй, хеле бомазза. дар даҳон об мешавад. инҳояш рӯяшон бо посипкаи шакардор. баъд як намуди дигараш мана обычниш ин тарзи як маша пухтагим. инаш ҳам аҷоибот бомазза ва яш ҳам аҷоибот бомазза. ҳар дуаш ҳам аз як намуди хамир. ва боз ҳамчунин мана инҳо ина барои кӯдакон хеле гирифтам. мана ҳар намуди ин животничаҳою типсиҳо бениҳоят зебо, бомазза, аппетитли шуданд. шумо низ барои аҳли оилаи худ тайёр намоед ва онҳоро ҳамин гуна хурсанд намуда бошед. Аминочка, классные, да? Да. Вкусные печеньки? Смотри, мамочка, что испекла. Что мы с тобой испекли? Коржики, да? Да. Скажи, коржики. Коржики. Где кошечка? Покажи мне кошечку. Вот. Это собачка. А где уточка? Уточка. Так, гуси. Так, рыбка. Кошечка. Это слоник маленький, да? Бабочка. С какой ты хочешь кушать? Бери, кушай. Ты уже покушала, да? Да, нету. Спасибо, скажи. Вкусненько было? Да. Она уже попробовала? Она, Аминочка, попробовать карда хорда дид, а ҳамин намуди сердечкаш ҳол сер шудааст. баъд акоҷонаш биёд боз ҳамроҳ мехӯранд. ин тамошобинони азиз, аҷоибот боваза. Взяла ты все-таки? Вкусно? Всем приятного аппетита. Спасибо. Вкусненько, да? Лайки скажи. Да. Пальчики вверх. Да, умничка. Всем пока, скажи. Всем пока. Удачи. Моя солнышко. Тамошобинони азиз, вақти он расидааст ки хайру хуш намоям. то видеоҳои оянда дар амони худои меҳрубон бошед.